салом бинандагони азиз, барномаи навбатии истиқбол аз истиқлол аст пешниҳоди шумо аз идораи барномаҳои меъморӣ, сохтмон, нақлиёт ва коммуникатсияи телевизиони Тоҷикистон. дар барномаи навбатӣ низ вобаста ба дастовард ва корҳои сӯзандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе бароятон мегӯем. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат тамоми шаҳру ноҳияҳо бо суръат рушд намуда инфрасохтори зарурии зиндагӣ барои мардум муҳайё гардида истодааст. ноҳияи Исмоили Сомонӣ ноҳияи марказӣ дар шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистони азиз масоҳати умумии ноҳия 3759 гектарро ташкил дода маркази маъмурии шаҳри Душанбе ба шумор меравад. мутобиқ ба нақшаи генералии шаҳри Душанбе тамоми кӯчаҳои ноҳия симои тозаро ба худ касб намуда истодааст. вобаста ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳия бо қарори ҳукумати шаҳри Душанбе ва ҳукумати ноҳия нақшачорабиниҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба тавсиб расида корҳо дар ин самт бо суръат рафта истодааст. ба хотири дар рӯҳияи баланди сиёсӣ ҷашн гирифтани 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ корӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе 850 адад чорабинӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то ба имрӯз 455 адади он, ки 53%-ро ташкил медиҳад, пурра ба анҷом расидааст. тибқи нақша корҳои сохтмонӣ асосан дар самтҳои маориф, тандурустӣ, варзиш ва бунёди биноҳои баландошонаи истиқоматӣ ба роҳ монда корҳои сохтмонӣ дар доираи меъёру қоидаҳои сохтмонӣ ба роҳ монда шудааст. биноҳое ки то ба имрӯз ифтитоҳ ёфтанд ин бинои иловагӣ дар назди донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, бинои суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои парлумонии ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷмӯи ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, майдони Истиқлол ва дигар биноҳои баландошонаи иҷтимоӣ мебошад. ҳоло дар 395 минтақа корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад, ки 114 адади онҳо биноҳои баландошона мебошад. дар якҷоягӣ бо сохторҳои марбута ҳамаи биноҳоро зери назорати қатъӣ қарор дода кӯшиш намуда истодаем, ки дар муҳлати муқаррар гардида нақшаро пурра ва босифат ба анҷом расонем. дар ин замина сокинони ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд, ки ҷашни бузурги миллиро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. мутобиқ ба нақшаи таҳия гардида дар ҳудуди ноҳия ободонӣ ва бунёди иншооти хизматрасонӣ ва биноҳои маъмуриву роҳҳо ва дигар биноҳои таъиноти гуногун дар назар гирифта шудааст. чун ноҳияи Исмоили Сомонӣ маркази пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе аст, аз ин рӯ масъулияти кормандони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар тозаву покиза гардондани шаҳраку кӯчаҳо ва хиёбонҳои ноҳия бештар аст. дар ҳудуди ноҳия маконҳои асосии шаҳри Душанбе ҷойгир аст, ки кормандони шӯъбаи ободонӣ ҳамарӯза пайи ободу сарсабзгардонӣ дар ин минтақаҳо мебошад. аз ин минтақаҳои асосӣ дар ноҳия мавҷуд буда ин муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ, майдони Истиқлол, боғи Устод Рӯдакӣ, боғи Ирҳам, боғи Садриддин Айнӣ, боғи парчаму нишони давлатӣ ва дигар боғу мавзеъҳои диданӣ ҷойгир гардидааст. баҳри сарсабзу хуррам гардонидани ноҳияи Исмоили Сомонӣ аз ҷониби мутахассисони шӯъбаи ободонӣ ва раисати истифодаварии роҳи ноҳия ва дигар сохторҳо дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар соли 2023 ва 2024 баҳри гулпӯшнамои хиёбонҳо ва кӯчаҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ як қатор чораҳо амалӣ гардонида шуда аз ҷониби мутахассисони шӯъба ва раисати истифодаварии роҳҳои ноҳия ва дигар сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба миқдори 47382 бех дарахтони ороишиву сояафкан шинонида шуд. соли 2023 ва 2024
дар ҳудуди ноҳияи исмоили сомонӣ ба миқдори 3 миллион 459 ҳазору 418 дона гулҳои лола яъне тулпан шинонда шуд. дар ҳудуди ноҳияи исмоили сомонӣ 10 адад боғҳои фарҳангиву фароғатӣ фаъолият мекунад ки ҳамарӯза баҳри истироҳату фароғатии сокинони ноҳияву меҳмонони дохиливу хориҷии кишвар фаъолият мекунад. баҳри зебогии онҳо низ аз ҷониби боғҳои ноҳия ҳар мавсим гулҳои мавсимӣ ва гулҳои бисёрсола шинонда шуда мешавад. мо кормандони шӯъбаи ободонӣ ва кабзоркунӣ дастгоҳи раиси ноҳияи исмоили сомонӣ кӯшиш менамоем ки ҳар як кӯчаву хиёбонҳои ноҳияи исмоили сомониро сарсабзу хурам гардонем, то ин ки ҳар меҳмоне ки вориди шаҳри Душанбе мешавад аз зебогии гулҳои мо ҳаловат барад. дар асоси дастуру супориш ва қарори қатъии шаҳрдорӣ дар ноҳияи исмоили сомонӣ корҳои ободониву созандагӣ вусъат дорад. дар ҳар як кӯча, хиёбон ва шаҳраку маҳалҳои ноҳия шахсони масъул вобаста шуданд ва раванди бунёду навсозӣ ва инчунин таъмиру азнавсозӣ ва мутобиқ намудани иншооти мавҷуда ва талабот таҳти назорат қарор дорад. то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳия сохтмони 164 бинои баландошёнаи истихоматии замонавӣ мутобиқ ба замони муосир ба нақша гирифта шудааст ки раванди корҳои бунёдкорӣ дар бештари онҳо аллакай оғоз гардидааст. бунёд гардидани шаҳракҳои замонавӣ ва бо талаботҳои муосиру шаҳрсозӣ бунёд гардидани онҳо аз як ҷиҳат ба ободу зебогардидани шаҳри Душанбе мусоидат намояд, аз як ҷиҳат ба хотири таъмини хонаҳои истихоматӣ ба сокинони шаҳри Душанбе равона гардидааст. бинандагони азиз, айни замон қарор доред дар майдони сохтмонӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Себистон 2018 ки дар ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри Душанбе ба бунёди 10 блок бинои истихоматӣ ва 3 блок бинои таълимӣ машғул аст. шаҳраки мазкур бо санъати хоси меъморӣ таҳризӣ гардида, дар ин ҷо муосиртарин хонаҳо пешкаши сокинон мегардад. шаҳрак дорои 10 блок биноҳои истихоматӣ 8 ва 9 ошёна буда. ин ҷо бо дар назардошти зиндагии хуби аҳолӣ дар ошёнаҳои поёнӣ марказҳои савдою хизматрасонӣ, қаҳвахонаҳо ва дигар марказҳои ёридиҳанда ба нақша гирифта шудааст. ҳамзамон дар тағхона таваққуфгоҳи замонавӣ ва дар назди бино майдончаи бозии кӯдакон ва нишасткурсиву суҳбаткадаҳо барои истироҳати сокинон сохта мешавад. айни замон корҳои сохтмонӣ дар шаҳрак дар корҳои оҳанубетонӣ дар қисматҳои гуногун идома дорад. ҳамаи биноҳо бо тарҳи шарқи аврупоӣ оро дода шуда, дар ҳар блок лифтҳои муосир ва гузаргоҳҳо барои гурӯҳи камҳаракати аҳолӣ сохта мешавад. дар иншоот хатҳои муҳандисӣ ва огоҳкунанда аз сохтор васлу насб мегардад. дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе имрӯз дар кӯчаи Ҳабиб Аҳрорӣ ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Себистон 2018 ба бунёди бинои истихоматӣ 8-9 ошёна сохта истодаем. корҳои оҳанубетонӣ ва хишчинӣ бо шиддат идома дорад. дар ошонаи шашум корҳои оҳанубетонӣ рафта истодааст. дар блоки Б бошад дар 7-ум ошона корҳои бетонӣ рафта истодааст ва 2-ум, 3-ум, 4-ум ошона корҳои хишчинӣ бо шиддат идома дорад. дар блоки В бошад дар 7-ум ошона корҳои оҳанубетонӣ ва дар ошонаи 3-ум, 4-ум корҳои хишчинӣ идома дорад. дар блоки Г бошад корҳои оҳанубетонӣ дар 8-ум ошона бо шиддат идома дорад. дар блоки Г айни ҳол корҳои оҳанубетонӣ хотима ёфта истодааст. корҳои хишчинӣ дар ошонаҳои 2-ум, 3-ум, 4-ум, 5-ум бо шиддат идома дорад. дар боғчаи кӯдакона бошад айни ҳол болопӯши ошонаи 4-ум бо шиддат идома дорад корҳои бетонӣ. боғчаи кӯдакона бошад аз 4 ошона иборат буда барои 260 нафар пешбинӣ карда шудааст. лоиҳаи мазкур бо дар назардошти талаботҳои муосири шаҳрсозӣ аз тарафи
равзанаи ягонаи сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе таҳия гардидааст. мо кӯшиш менамем ки сохтмони маҷмӯаи мазкурро бо талаботҳои муосири шаҳрсозӣ сохта ба истифода диҳем. боғчаи кӯдакона низ дар шаҳрак баҳри ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакон бунёд гардида истодааст ки 250 нафар кӯдаконро ба таълим фаро мегирад. шаҳраки мазкур дар масоҳати 2,1 гектар замин қомат афрохта истодааст ки баъди анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ як макони хуби зиндагӣ ва як гӯшаи зебои шаҳри Душанбе мегардад. дар раванди сохтмони биноҳои истиқоматӣ ширкатҳои ватанӣ тавонистанд ки биноҳои зеборо бунёд намуда дар баробари зебоӣ дар ҳудуди пойтахт ҳамчунин дастрасии аҳолиро ба манзили зист осон гардонанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Декор Инвест низ дар кӯчаи Саид Носири ноҳия ба бунёди комплекси истиқоматӣ машғул мебошад ки айни замон корҳои сохтмониро дар 4 блок дар таҳкурсӣ оғоз намуданд. дар доираи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ва истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Декор Инвест дар кӯчаи Саид Носири ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ба бунёди 13 блок бинои истиқоматӣ оғоз намудааст, ки айни замон дар 4 блоки онҳо кори сохтмонӣ шурӯъ намудем, ки дар онҳо дар аллакай дар корҳои таҳкурсӣ оғоз намудааст. лоиҳаи мазкур аз ҷониби равзанаи ягонаи сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе таҳия гардидааст, ки дар он усули меъмории шарқии аврупоӣ ба назар гирифта шудааст. дар назди бино майдончаҳои кӯдакона ва истироҳатгоҳ барои мардум ва дар таги бино таваққуфгоҳи зерзаминӣ ба нақша гирифта шудааст. баъди пурра анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ дар шаҳраки мазкур ва симои шаҳри Душанбе зебогии хосро зам менамоям. раванди созандагиҳо дар самти маориф низ дар ноҳия чашмрас буда зимни сохтмони иншооти таъиноти гуногун талаботи шаҳрсозӣ пурра риоя гардида масолиҳи баландсифат истифода бурда мешавад. дар ноҳия дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ 4 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии замонавӣ мутобиқ ба замони муосир барои 4900 нафар хонанда сохта шудааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 12 барои 1500 хонанда, муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 53 барои 2400 хонанда, муассисаи давлатии таълимии литсей рақами 5 барои 350 хонанда ва гимназияи хусусии қалам барои 650 нафар хонанда ифтитоҳ гардиданд. бо нигоҳ ба талаботи замон дар чанд гӯшаи ноҳияи Исмоили Сомонӣ сохтмони меҳмонхонаҳои сатҳи байналмилалӣ рафта истодааст. тибқи ин нақша дар ноҳия сохтмони 3 меҳмонхона ба нақша гирифта шуда дар ҳудуди ноҳия аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Душанбе Хуррамшаҳр меҳмонхонаи 5 ситурадор бунёд гардида истодааст ки ин меҳмонхона мутобиқ ба меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ бунёд гардида истодааст. меҳмонхона дар масоҳати 17256 метри квадратӣ сохта шуда истодааст ки он аз 12 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якум тарабхона, қаҳвахона, мағоза ва бассейн ҷойгир карда мешавад. дар ошёнаи дуюм бошад толори фитнес ва толорҳои маҷлисӣ ҷойгир карда мешавад. аз ошёнаи сеюм то даҳум утоқҳои хоб пешбинӣ шудааст ки дорои ҳуҷраҳои президентскӣ, люкс, полюкс, супер ва стандартӣ пешбинӣ гардидааст. дар ошёнаи даҳум ва 11 тарабхона ва дар ошёнаи 12 ҳуҷраҳои корӣ пешбинӣ гардидааст. ҳамзамон дар таъхонаи меҳмонхона спа-салон низ сохта мешавад. меҳмонхонаи мазкур аз ҷиҳати шаклу услуб замонавӣ буда ба ҳусни шаҳри Душанбе зебогии хосро зам намуда истодааст. намои берунаи бино пурра бо сангҳои мармарӣ ватанӣ орода шуда истодааст ки баъд аз ба истифодадиҳӣ меҳмонхона дар як шабона рӯз метавонад 254 нафарро қабул намояд. имрӯз бо шарофати даврони соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми самт пешравиҳо ва корҳои созандагӣ дида мешавад ва албатта имрӯз дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ дар самти корҳои созандагии ободкорӣ
خصوصا در سمت ورزش زیاد گردیدن میدانچه‌های معاصر ورزشی و تالارهای معاصر ورزشی و اینچنین اینفراستراکتورهای ورزشی ساخته به استفاده داشته هستند که ساکنان ناحیه خاصتا جوانان ناحیه از این گونه مؤسسه‌های ورزشی استفاده می‌برند. در دیگر سمت‌ها امروز نیز پیشروی‌ها دیده می‌شود و البته ما هر کجا می‌نگریم هر کجا می‌گذریم البته یک بینای بلندوشانه یک کارخانه زمانوی مؤسسه‌ها البته که ساخته به استفاده داشتند که این البته از استقلالیت کامل بودن ما گواهی می‌دهد. هر یک بینایی که ساخته به استفاده می‌شود و یک شکل و شهامت زیبا ساخته به استفاده داشتند که ساکنان از این گونه انشاءات‌ها ثمرناک استفاده می‌برند. дар самти тандурустӣ дар ноҳия аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди элитстрой сервис бунёди маркази муосири тиббӣ ва варзишию саломатӣ идома дошта бинои тандурустӣ дар масоҳати умумӣ 12198 аз 180 метри мураббаъ ва зери сохтмонаш 3553 метри мураббаъ қомат афрохта аз 7 ошиёна ва таххона иборат буда барои 156 кат пешбинӣ шудааст. Бинои тиббӣ бо шакли муосири замонавӣ сохта шудааст. Дар таххона бино ҳавзи шиноварӣ бо ҳуҷраҳои ёрирасон, ҷои таомпазӣ ва хӯрокхӯрӣ бо ҳуҷраҳои зарурӣ, ҷои ташхис ва ҳуҷраҳои ренгинӣ таҳризӣ шудааст. Дар ошёнаи якум қабулгоҳ шӯъбаи урологӣ, мумадоягӣ, гинекологӣ ва кӯдакона, дар ошёнаи дуюм қабулгоҳ шӯъбаҳои ҷарроҳии амбулаторӣ, дерматологӣ, вертебрологӣ, ортопедӣ, лор, кардиологӣ, стоматологӣ, гастроэнтерологӣ, дар ошонаи сеюм хонаҷойҳои маъмурият ва муолиҷавӣ, дар ошонаи чорум шӯъбаи гинекологӣ, блоки муолиҷавии интенсивӣ, шӯъбаи муолиҷавӣ пас аз таваллуд, ҳуҷраҳои ҷарроҳӣ, дар ошонаи панҷум ҳуҷраҳои хоб барои касалиҳои шӯъба, шӯъбаҳои кардиологӣ, ҷарроҳӣ, дар ошонаи шашум ҳуҷраи урологӣ, педиатрӣ, мумодоягӣ, гинекологӣ ва дар ошонаи ҳафтум барои дурнамо ҳуҷраҳо таҳризӣ гардидааст. маркази муосири тиббӣ ва варзишии саломатӣ сохтмонаш дар кӯчаи ҳабиб аҳрорӣ ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе аз ҷониби ҷдмм элитстрой сервис сохтмонаш идома дорад. иншооти тандурустӣ аз 7 ошиёна иборат буда барои 156 кати хоб пешбинӣ шудааст. айни замон корҳои сохтмонӣ дар қисмати пардозгарӣ рафта истодааст. корҳои намои бино ба анҷом расонида шудааст. дар дохили бино корҳои хатҳои муҳандисӣ қисмати аввал ба анҷом расонида шудааст. корҳои пардозгарии дохили бино рафта истодааст. баъд аз анҷом расидани корҳои сохтмонӣ шароити хуби табобатӣ барои сокинон ва шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда мешавад. мо кӯшиш мекунем ки сохтмони бинои мазкурро дар муҳлати муайян гардида дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо сифати баланд ба анҷом мерасонем. айни замон корҳо дар ороиши намои беруна ва дарунаи бино идома дошта дар дохил тамоми системаҳои муҳандисӣ аз ҷумла ҳавотузакунӣ, огоҳӣ аз сохтор ва дигар системаҳо насб гардидааст. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ макони хуби табобатӣ барои сокинон фароҳам мегардад. дар самти таъмири роҳҳо дар ноҳия бунёд ва таъмири 19,5 километр роҳ ба нақша гирифта шудааст. ҳоло дар ноҳия сохтмони роҳи кӯчаи Бухоро пайваст бо кӯчаи Ҳабибулло Назаров идома дошта. ҳоло корҳои тахту ҳамворкунӣ қисмати сангу шағал рафта истодааст. дарозии роҳ 560 метр буда, паҳнои роҳ 24 метр буда, дорои 4 хати ҳаракати роҳ буда. пиёдароҳ бошад аз ду тараф 1020 метрро ташкил медиҳад. аз ду тарафи роҳ такядеворҳо бо баландии 2 ва 3 метр бо дарозии 268 метр сохта шудааст. дар роҳ ба хотири равшанӣ аз ду тарафи роҳ 64 поясони равшандиҳанда насб карда мешавад. фармоишгари роҳи мазкур муассисаи давлатии раёсати сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе ва пудрачӣ ҷамъияти соҳмии кушодаи ТГМ мебошад. баъди мавриди истифода қарор додани роҳи мазкур шароити истифодабарии роҳ барои сокинон фароҳам мегардад.
дар тавозуни раиса истифодабарии роҳҳои ноҳияи исмоилӣ 195 километр роҳҳои автомобилгар ва инчунин 3 адад бузаргроҳҳои зерзаминӣ мавҷуд аст. дар асоси нақша чорабиниҳое ки аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи исмоилӣ сомонӣ таъсис гардиданд, ҳамаи он бандҳое ки дар ин нақша чорабинӣ таъсис гардида шуданд ба пуррагӣ иҷро карда шудааст. аз он ҷумла дар асоси ин нақша чорабиниҳо дар ҳаҷми 21200 метри мураббаъ бояд таъмир ҷорӣ карда мешуд ва пуррагӣ иҷро карда шудааст. инчунин дар анбори муассиса барои зимистони солҳои 2024-25 захираи ҳезум, намаки техникӣ, таъмири техникаҳо пурра ба иҷро расонда шудааст. дар анбори муассиса то ба имрӯз дар асоси нақша чорабиниҳо 2200 литр бензин захира карда шудааст, 23600 литр маводи сӯхдани сӯзишвории дизелӣ ва инчунин 3600 тонна намаки техникӣ. умуман дар муассиса ма бо пуррагӣ гуфта метавонам ки барои захира ва инчунин барои гузарондани зимистони солҳои 2024-25 пурра омодагӣ дида шудааст. дар асоси нақша чорабиниҳо вобаста ба ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо ва кӯчаи Бухоро таъмири капиталии роҳҳо рафта истодааст. баъд то ҷашни истиқлолият умуман гуфта метавонад ба пуррагӣ аз таъмир бароварда мешаванд ва мавриди истифода қарор дода мешаванд. бовар аст ки то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар тамоми самтҳои зарурии ноҳия пешравиҳои куллӣ ба амал омада, симои ноҳияи Исмоили Сомонӣ боз ҳам зеботар мегардад. истиқлолияти давлатӣ имконият фароҳам овард ки дар зарфи соҳиби истиқлолӣ тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ рушд намоянд. барномаи навбатии истиқбол аз истиқлол буд ки вобаста ба раванди корҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе гуфтем. то барномаҳои дигар хайр.